با سلام برنامه اخباری آزادی با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان تقدیم شما می شود. چالوی گلخوجه هستم در خدمتتون. حالا مروری میکنیم به سرخط موضوع امروز 24 سپتامبر. раиси ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистон боз латукӯб шуд. раҳматулло зоиров ҳамларо ба интихоботи президентӣ рабт медиҳад. як чизи оҳанӣ кади дигар ката ҳамин зад ки инҷа абрӯ болотарам зад ҳамин инҷаам зад. оя кумакхоҳии наврасон аз президент дар Тоҷикистон зимни сафарҳояш ба минтақа анъанаи нав мешавад? путин қарори худро дар бораи додани сабукиҳо дар замони карантин дароз кард. ҳомиёни ҳуқуқ аз афзоиши боздошту азияти муҳоҷирон мегӯянд. ман аз онҳо сабаби боздоштамро пурсидам. рафтори шумо дар нисбати ман ғайриқонунӣ аст. ҳуҷҷат пурсидед, нишон додам, боз чӣ мехоҳед? раиси ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистон мегӯяд нисбаташ ҳамла сурат гирифтааст. ба қавли раҳматулло зоиров рӯзи 22 сентябр шахсони номаълум дар наздикии хонааш ӯро латукӯб намуданд. мақомоти умури дохилии Тоҷикистон дар бораи ҳодиса ибрози бехабарӣ мекунанд. дар 3 соли ахир бори дуввум аст ки зоиров аз ҷониби афроди номаълум зарбу лат мешавад. ҳамлаи ахир чӣ гуна сурат гирифт? раиси ҳизби сотсиал-демократ дар суҳбат бо Искандари Фирӯз ва Шаҳлои Абдулло нақл кард. ман ҳаминҷа истодамдам та нигоҳ карда сони худам ча фикр мумкин максимум ман як 2 дақиқа истодам. 2 дақиқа ҳамин акун рафтани будам ё ин тараф ё ин тараф ёдама нест паворот кардани будам. як удар ана ҳамҷа сарба заду гардан бо ман шох шудам. ҳамин шох шудам даже гашта натонистам нигоҳ карда натонистам ки ки инҷа ҳамин ҳамта шох шуда ҳамин дар ҷоям мевоя мекунам. ҳамин дуюм удар як чизи оҳанӣ кади дигар ката ҳамин зад ки инҷа абрӯ болотарам зад ҳамин инҷаам зад ана ҳамин чиз фуромад ҳамин фуромад. ман ҳамин ҳис кардам ки уже аз худ ҳуш рафта истодам. дар ин вақт ҳамин дар ёдам аст ки як одам ҳамин бо ҳамин нерӯи ҳамун пурраи худаш мана тела кард. ҳамун вақти тела кард ман ҳамин бардюр бата ин китфи чап кати задаму зувони кати унҷа поён фуромадам. ягона ҳамин гӯшам ба даромад ки бар ба Ӯзбекистон ҳамин чиз унҷа дигараш чӣ гуфт ман дар ёдам нест. ҳамин ба фикрам 4-5 дақиқа ман беҳуш будам. сона ҳамин як бало аҷом хеста мана ин хел хеста ин бардюр чорпоя шуда боло биромадам. ҳамҷа 1-2 дақиқа шитам. уже хӯтаҳом тар шудага буд. инҷа мебинед ки об ҳамин 1-2 сантиметр 3 см вай вақти ман об бо камтар буд. ҳамин ҷога ба ҳамта даромдагим кати як 10-12 соат аз аҷо хеста натонистам. ба фикратон чаро ин ҳамлаи навбатӣ нисбати шумо сурат гирифт? бечун чаро гуфта наметонам ки ин ки буд чӣ буд, лекин ин вобаста буд ба интихобот, вобаста буд ба он сафари хизматии ман ки ба шаҳру ноҳияҳо сафар кардам ва унҷа маводҳои зиёдро хусусан дар бораи тақаллубкории ҳокимияти маҳаллӣ оид ба пешвози президент ҳамин чизоя ҷамъ карда будам. шумо аз рӯи ин ҳодиса ба сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кардед? не ҳоло муроҷиат накардам барои чӣ ки ба фикрам муроҷиат расмӣ нест. худам ман ариза навистагим не. ман ба сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ягон боварӣ надорам. барои чӣ ки 3 сол пешам ҳамин вақте ки ҳамла шуд ба ман ин чизҳо кати то ҳозир ягон қарор қабул шудагиш не. баръакс ҳама одамое ки назди ман ҳаман ка ҳамкорӣ мекунанд хешу табор ҳамсояҳо то ҳамин дараҷа вайҳоя безор мекунанд. ҳозир ки ман худам дидагим не вайҳоя вақте ки танҳо медонам ки аз рӯи ки расиданаш 2 нафар буданд. як нафар ки мана зад, дуюм нафар ки маро тела кард. ҳамин 2 нафар. лекин на қиёфаша на дигар чиза на сини солаша дидагим не. якташа ҳамин овозаша шунидам шуд вайкати.
ҳамлаи ахир ба раҳматилло зоиров дар остонаи интихоботи президентии тоҷикистон сурат мегирад, ки дар он 5 номзад иштирок мекунанд. вале ҳизби сотсиал-демократ онро бойкот кард. шӯрои сиёсии ҳизб дар моҳи август гуфт таъини интихоботи президентӣ дар санаи 11 октябр ғайриқонунӣ аст ва раиси ҷумҳури ҳозира ҳақ надорад раиси ҳизб бошад. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мегӯяд ин кишвар тасмим дорад номзадиашро барои увзяити муваққатӣ дар Шӯрои Амнияти Созмони Милали Муттаҳид пешбарӣ намояд. зимни суханронӣ дар маҷмаи кӯли 75-умини Созмони Милал Эмомалӣ Раҳмон иброз дошт, ки бо назардошти таҷрибаи Тоҷикистон дар мубориза бо терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва эҷоди сулҳ, ин ҷумҳурӣ мехоҳад номзадиашро барои узвият дар Шӯрои Амнияти Созмони Милали Муттаҳид дар солҳои 2028-2029 пешбарӣ кунад. ба қавли Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон талошҳои эҷоди сулҳи Созмони Милалро дастгирӣ намуда дар ин самт саҳмгузор низ ҳаст. раҳбари Тоҷикистон хотир нишон кард, ки афсарони тоҷикистонӣ дар амалиёти муассисаҳои Созмони Милали Муттаҳид дар Дорфур, Судони Ҷанубӣ ва шаҳри Абеи Судон иштирок мекунанд. чанд рӯз мешавад Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон бо сафари корӣ дар вилояти Хатлон қарор дорад. одатан ҳангоми сафарҳои раиси ҷумҳур ба минтақаҳо сокинони ниёзманд кӯшиш мекунанд бо истифода аз ин фурсат мушкили худро ба президент расонанд ва ё кумак дарёфт кунанд. дар ин сафар дар шаҳри Бохтар як хонандаи мактаб дар бораи бехонагии худу оилааш ба Эмомалӣ Раҳмон шикоят кард. айни чунин ҳодиса 2 ҳафта пеш дар вилояти Суғд иттифоқ афтода буд. мулораҷаб юсуфӣ бо тафсилоти бештар. یک جوان دختر از ناحیه کوشانیان هنگام سفر پرزیدنت به ولایت خدلان در صحن فرودگاه از او طلب کمک کرده است. دلنازه دولت و در هنگام پیشوازی پرزیدنت در فرودگاه رقص میکرد، ولی به گفته مسئولین ناگهان او به نظر رئیس جمهور آمده از او خواسته است که به مشکلش رسیدگی شود. امامعلی رحمان روز 22 سپتامبر به شهر باختر مرکز ولایت خدلان سفر کرد. در صحن فرودگاه در برابر مقامات یک گروه دختران به پیشوازی رئیس جمهور آمده بودند و در صحن فرودگاه می‌رقصیدند. در میان آنها دلنازه دولت و خواننده صنف 11 مکتب رقم 26 از ناحیه کوشانیان هم بود. با گفته مسئولین دلنازه دولت و بعد از انجام رقص به نزد رئیس جمهور می آید و درباره مشکل بیخانگیش به پرزیدنت می گوید. با گفته دیرکتور مکتب، دلنازه همراه مادرش در جماعت بوستان قلعه ناحیه کوشانیان زندگی میکنند و خانه زیست ندارند و در منزل اجاره نشین میباشند. پدر دلنازه سالها پیش از مادرش جدا شده است. مقامات تا حال در این باره رسما شرح ندادند، اما مسئولین اداره معارف ناحیه کوشانیان گفتند که به دلنازه دولت و حتما کمک میرسانند. در ماه سپتامبر بار دوم است که ساکنان در جریان سفر پرزیدنت از امامعلی رحمان درخواست کمک میکنند. خاصیت طالبه صنف 10 یکی از مکتب‌های شهر پنجکن هم صبح 12 سپتامبر پیش راه کاروان ماشین‌های امامعلی رحمان پرزیدنت کشور را گرفته نامه دادش را به او رسانید. طور شاهدان عینی گفتند محافظان پرزیدنت پیش راه او را گرفتنی میشوند، ولی پرزیدنت از داخل ماشین اشاره میکند که ماند بیاید. خاصیت نامه‌اش را به پرزیدنت سپرده است و بعد آن او را به حکومت شهر پنجکن میبرند. معمولا رئیس جمهور در جریان سفرها به شهر و مناطق کشور با ساکنان صحبت انجام میدهد، اما بیشتر این صحبت‌ها از مدح و ثنا عبارتند. منتقدان حکومت هم میگویند که به صحبت رئیس جمهور بیشتر آنها راه مییابند که از قبل آماده شدند، اما مقامات چنین چیزی را رد میکنند و میگویند که هدف از سفرهای رئیس جمهور به منطقه‌های کشور شناسایی با وضع زندگی ساکنان میباشد. گزارشی مولراجب یوسفی بود. ضمناً مقامات به تصادفی و غیر انتظار بودن حالتهای اخیر کمک‌های نورسان تاکید دارند، ولی بعضی‌ها احتمال صحنه‌سازی بودن را در میان میگذارند.
дирӯз билохира Владимир Путин президенти Русия қарор аз 18 апрел дар бораи пешниҳоди сабукиҳо ба муҳоҷирон дар замони пандемияи COVID-19 имзо кард. муҳлати қаблии амалӣ шудани ин ҳуҷҷат 15 сентябр ба поён расид. беш аз як ҳафта ба ин тараф маълум набуд ки қарор тамдид мешавад ё не. ба ҳамин тартиб то 15 декабр кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳаққи аз Русия хориҷ кардани муҳоҷиронро надоранд. агар муҳлати сабти иқомат ба поён расид, бояд дар ҳудуди Русия дароз карда шавад. аммо бо вуҷуди дароз шудани муҳлати иҷрои қарор, муҳоҷирон чандон хушбин ба назар намерасанд. ҳомиёни ҳуқуқ низ мегӯянд дар ин авохир озору азияти муҳоҷирони корӣ бештар шудааст. мавзӯъро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. Хуб, чаро чунин мавридҳо дигарбора дар Русия авҷ гирифтааст? салом Шаҳло. Як сабаб ин аст ки муҳлати қарори қаблӣ 15 сентябр ба итмом расида, то шаби гузашта қароре дар ин робита набуд. яъне як нав номуайянӣ ба вуҷуд омад ва ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд кормандони пулис хусусан дар шаҳри Москав аз ин вазъият сӯистифода карда муҳоҷиронро даста даста боздошт мекунанд. Валентина Чупик, раҳбари созмони дифоъ аз ҳуқуқи муҳоҷирон Тонг ҷаҳонӣ, ба радиои Озодӣ гуфт, танҳо рӯзи 23 сентябр, яъне қабл аз содир шудани қарори нав, ҳудуди 100 муҳоҷир ба идораи онҳо занг зада аз боздошт шуданашон шикоят карданд. пулис бо ҳар баҳона муҳоҷиронро боздошт мекунад. яке аз муҳоҷирони боздоштшудаи тоҷикӣ бо ёрии ҳуқуқии Чупик аз дасти пулис дирӯз раҳо шуд. ҳодисаи боздошт шудани худро чунин қисса мекунад. من از آنها سبب بازداشتم را پرسیدم. رفتار شما در نسبت من غیر قانونی است. حجت پرسیدید، نشان دادم، باز چه میخواهید؟ میگویند که شما شهروند کشور بیگانه هستید. این گونه رفتار و سالگزاریتان را در وطنتون رفته انجام دهید. اینجا طوری که ما میخواهیم همون خیلی شما باید رفتار کنید. валентина Чупик, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, мегӯяд пулис гоҳо бо вуҷуди дуруст будани санадҳои будубоши муҳоҷирон онҳоро раҳо намекунад, чун мақсади аслии боздошт дигар аст. дар асли мақсад аслан мақсади онҳо тафтиши ҳуҷҷатҳо набуд. ҳадафмандона ӯро дар метро нигоҳ доштанд, озор доданд, то ки ӯ вокуниш нишон диҳад ва ягон корманди полисро тела диҳад, то ки онҳо дар нисбати ӯ бо ҷурми ҳамла ба корманди полис парвандаи ҷиноӣ боз кунанд. идораи пулиси шаҳри Москав ба суоли радиои Озодӣ дар ин робита зимнан посух надод. хуб, Абдулло, имрӯз қарор расман нашр шуд ва имтиёзҳое ки дар авҷи пандемия моҳи апрел дода шуда буданд, то нимаи декабр дароз шуд. эҳтимол дорад ки вазъ беҳтар шавад? албатта, содир шудани қарори расмӣ эҳтимол дорад то ҳадде пеши роҳи беназмиҳоро бигирад, аммо боз ҳам тавре ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон аз мушоҳидаҳои худ мегӯянд, бисёре аз кормандони пулис ва ҳатто масъулони додгоҳ дар Русия аз содир шудани қарор дар робита ба будубоши муҳоҷирон хабар надоранд ва ё гоҳе онро умуман нодида мегиранд. аз ин рӯ онҳо ба муҳоҷирон тавсия медиҳанд бо ин қарор хуб ошно шаванд, агар имкон доранд онро нашр карда бо худ бигиранд, то ҳангоми рӯбарӯ шудан бо пулис онро нишон дода аз ҳуқуқи худ ҳимоя кунанд. бале, ва ё дар сурати бедодгарӣ аз ҷониби милисаҳо ба марказҳои дифоъ аз ҳуқуқи муҳоҷирон мисли Тонг ҷаҳонӣ, маркази Тоҷикон ва ё Федератсияи муҳоҷирони Русия муроҷиат намоянд, то ин ки аз бадрафторӣ дар нисбати муҳоҷирон ва ё депорти ғайриқонунӣ ҷилавгирӣ шавад. ташаккури зиёд, Абдулло, барои суҳбат. ва аҷонсияи амрикоӣ оид ба рушди байналмилалӣ ё худ ЮСАИД лоиҳаи наверо муаррифӣ кард ки барои 5 сол пешбинӣ шуда беш аз 17 миллион долларро дар бар мегирад. ин тар барои коҳиши маргу мирии модару кӯдак ва норасоии ғизо дар хатлон пешбинӣ шудааст. барномаи нав дар ҳамкорӣ бо вазорати танрӯсии Тоҷикистон ва бахши бедоштии вилояти Хатлон амалӣ хоҳад шуд. вақти барномаи мо инҷо ба поён мерасад. ахбори аз ин бештарро дар сомонаи радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед ва чун ҳамеша наворҳоро дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube тамошо кунед. хотирнишон мекунам ки фарда субҳи барвақт ҳамаи шумо азизонро дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазир хоҳам буд. то он дам худо нигаҳдори ҳар як шумо.
This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.